Думашда нархи чанд мемонад? Нархи чанд мемонӣ? Нарша бардаро хиди бардар нархира мемона. Хиди бардар мемона. Ҳичи намега буҷушия куя бо дастмолиш ку. Ина бардаро мега ҳар чораш шуяй мега. Ина. Сеюм чоч, и улавани чорум чоч. Ҳичи намега ҷӯшиданда вахши. Ягом чи вахши шатта намезад гарантини гои хонаи хидиш. Басай. Ташаккур. Нарша хиди бардар мемона. Нархира чанд сум мега? 12,500 муомила дору. Арзонро дастав. Даставка тарафои Ҳоҷи Шариф мега, тарафои ина Куйбеш мега, мақсад иси Ёвон, исино мақсад даставкаша да нақша доре мега. Раҳои Дуршид мега, мақсад худат медони мега мошин доре мега, ина лабо биёи мега, ина бигира браво мега, бо як чи муомила мекуне мега. Нархиш 12,500 бо муомила дора. Бародаро хиди номрои ҳам бародар монем, рости мо як камака ҳамкорбор дорем. ҳамун сабаб наметонем номрои химо намонда, барои чӣ ки ма ҳозир номрои хима мемону ҳама бародаро занг мезан номрои хитамо гоҳи фурӯшӣ мепартиан мега номрои хитамо худат фурӯхта бите ба ҳамун сабаб рад кардастам ҳозир бародар номрои хима. Номрои бародар чанда? 917 бо 17 43-45 бародаро занг бизанед. уҷа сабти навори мо 4 минут шид. Худо нигаҳбонатон, касб кори ҳаматонда барор мехом. Номрои бародар 917 17 43-45 занг бизанед. Худо нигаҳбонатон, касб кори ҳаматонда барор мехом. Бигзорай ма гоҳи хуб шаб гирин. Гоҳи дугонигзои раф 17000 душанбе ваданасос. Худо нигаҳбонатон.